тамошобинони азизу арҷманд, ассалому алайкум. барномаи тиббии тавсияи табибонро тавассути телевизиони ҳафтситора пешкаши ҳар яки шумо мекардонем. мо ин навбат тасмим гирифтем бобати бемориҳое истода бошем ки шояд бештари шумоён андеша мекунед ва дар ҳолате ки рух медиҳад гӯё ки на он қадар ҷиддӣ менигаред. ин худ бобати бемориҳои дандон аст, сохти дандон аст ва оё дандон ҳам бемор мешавад. бештар нафар андеша мекунанд ки агар дарди дандон шуданд ва ба таври тезиву зудӣ маслиҳат метиҳанд ки назди табиб бирав, дандонатро бикан ва аз дард озод мешавӣ. аммо ин андешаро бошад табибони соҳаи дандонпизишкӣ рад мекунанд. талаффузи гӯё, овози форам дандони мо роли бузургро бозӣ мекунад. вақте ки мо як дандони худро аз даст медиҳем, ин як нокомии бузург аст. баъд аз таваллуд ёфтан аз 5-6 моҳагӣ дандонҳои ширӣ ба баромадан шурӯъ мекунанд то 30 моҳагӣ тамоми дандонҳои ширӣ ҳамаш баромада мешаванд. дандонҳои пеш, ин дандонҳои табассумӣ мегӯянд, дандонҳои ханда мегӯянд, барои ин ки дандонҳои пеши мо ҳусни моро зебо мекунад. агар синну солаш гӯем 17-18 ё 16 шуд, мегӯяд ки дарди дандон шудаам ва дар хонавода кӯҳансола ҳастам, мегӯяд хуб набери бобо, ақл дандони ақлат баромада истодааст ва ман мехостам андешаи шуморо бобати ана ҳамин низ мафҳум шунавида бошем. ва он кадом дандон аст? ин дар инҷо нест аст вай дандони ақли мо. дандони ақли мо баъд аз синни 17 солагӣ то 25 солагӣ мебарояд, набаромаданаша мумкин. кардан лозим аст маълима дар он ҳоле ки дандонҳо ба таври гӯем кажнамудро нагиранд, ба таври мисёли пешина гӯем чун як зебо бошанд. вақте ки дандонҳои мо, дандонҳои шириямо меафтаду аз тагаш дандонҳои доимиёме мебарояд, бояд равияи худаш кати дандонҳои ширии мо худаш афтаду аз тагаш дандонҳои доимии мо барояд, лекин бо баъзе сабабҳо ҳамин процесс худ ба худ намешавад. барои ҳамон вақте ки дандонҳои ширӣ дар ҷояш мемонанду аз ёнаш дандонҳои доимӣ мебароянд, барои ҳамин дандонҳои мо берун аз қатораи дандонӣ мебароянд. барои ҳамин ҳар як падару модар ақаллан 1 сол ба як бор фарзандашро назди духтур бурданаш дар кор ки дар назди нафарони кӯҳансол нишинем мегӯянд ки хуб набери бобо дандонҳоям кӯн шудааст. ба фикрам оё чунин андеша рост астанд? албатта мусафидон чӣ хел ба дар дандон аст ё ба таври гӯем соҳӣ гӯем шумоён ё табибони гӯем соҳаи дандонпизишк ин як унвони дигаре дорад, чун кӯҳансолон мегӯянд дандонам кунд шудааст. албатта бо мурури замон бо истифодаи дандон албатта дандон кун мешавад. организм худаш қобилияти барқароркунии худашро дорад. яъне дандон ҳамчунин дорад? албатта дорад. ҳамин вақте ки калом мешавад, одамои калом мекунанд дандонам хӯрда шудааст, кун шудааст, як қабути муайяни эмал хӯрда мешавад. қабути муайяни эмал хӯрда мешавад, лекин баробари хӯрда шудани эмал асаби он ки дандони зинда аст, як узви узв ҳаст аз бадани мо ки маводҳои ғизоиро мегирад, микроэлементҳо ба хуни мо ки меравад, дар ҳамон эмали пайдо шуда як пардаи махсуси пайдо мешавад ки худи пулпаи моро муҳофизат мекунад. барои ҳамин хӯрдашавии дандон ба мо ба муроҷиат мекунанд, но камтар муроҷиат мекунанд нисбати кариес, пулпит периодонтит. дард ки намешад мо ба кам муроҷиат мекунанд. ин рост аст хӯрда мешавад, кун мешавад. бисёр чиза дандонашон бигирифта ручка қаламу ягон дандонашон бевай мекунанд, ҳаминоба мешавад. хӯрдашавии дандон масалан агар аҳамият дода бошед, вақте дандон нигоҳ мекунем, ман ин резетсо камтар ихе хӯрда шудага. ин ҷое ки ҳад зиёд инсонҳое ки семечкаи бисёр нағз мебинанду мешикананд, мо духтуро дидам гуфта метавонем ки қадар шумо семечкаро бисёр истифода мебаред. ин ҷоҳое ки ҳамин чизҳои истифода бурдаен ҳар як дар ҷояш ҳамон эмали моба мемонад. пас дандонҳо дард мекунанд маълима? дарди дандонҳои мо албатта вақте ки мо хӯрок мехӯрему дандонҳо мо асбаи гигиенаш намешавем, дандонҳои мо тезтар вайрон мешавад. вайроншавии дандон
دندانهای ما گرفتار شدن به درد دندان ما. البته این از هر یک خودی ما وابسته است. وقتی که ما خوراک میخوریم دندان رو نمیچرخانیم، خودش بعد از 3 دقیقه دندانهای ما به میکروب ها پیدا میشوند. اون میکروب های پیدا میشوند که در ترکیب خوراک ها بودن به میلک های دندان های ما شیشته میماند. ما وقتی که دندان ما رو نمیشوییم، این درده ها در میلک دندان ما شیشته دندان ما رو میپوساند. برای همین آهسته آهسته پوسیدن دندان بسیارتر شده، درد دندان به وجود می آید. بر ما به طبیبان به نهایت دیر مراجعت میکنند برای معالجه دندان. در ما همین خیلی وای است که تو که درد نکند، درد نکرد نمیروند. درد که کرد بعد نزد می بیاید. این درد این سیگنال ارگانیسم بدن برای ما است که تو یک بار من بین، یک بار از پی من شو، من به همین حالت رسیدم. این درد وقتی که ما از پی گیگین خود نمیشویم، دندان ها رو وقتش بر که نمیشویم، همون درده هایی که در میلک دندان ما جمع شده میماند و درده ها بوی غلیظ میتین و درده ها رو بعضی و خودتان دیده نمیتونید. برای آنکه وای مبین دندان ها پیدا که می شود، برای همون ما اینقدر اهمیت نمیدیم. از همین لحاظ، از همین جهت و بوی بد دهان بعضا هم خیلی آمده می ایستد. خوراکی که ما تمام کردیم، البته تمام کرده شدیم، حرکت کردن در کار که با سبزیجات ها با آخر رسانی. وقتی که ما سبزیجات های میخوریم آب دهان ما بیشتر جدا می شود و کارکرد فرمنتی آب دهان ما بهتر شده، پیدایش کاریس به آورده نمی رساند. باقی با امید سربلندی و دیداری دیگر خداحافظی میکنیم. خیر.